Ва масъалаи чаҳорум. Масъалаи чаҳорум: موضع الإمامة من المأمومين, ҷойи имом нисбат ба маъмумон, ҷойгоҳи имом нисбат ба маъмумон. Пас бидон, ки суннат аст, ки имом бояд аз маъмумон пеш бигузарад, пештар биистад. Пас агар маъмумон, касоне ки аз пушти имом иқтидо мекунанд, ду ё зиёда аз ду бошанд, пас онҳо ҳатман аз пушти имом меистанд, дар пушти имом меистанд. Зеро Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки ба намоз рост меистод, пеш мерафт ва ёрони Пайғамбар, саҳобагони Пайғамбар аз пушти ӯ меистоданд. Чӣ гуна ки дар ривояти Муслим ва Аби Довуд аст, ки фармуданд: أن جابرا وجبارا وقفا أحدهما عن يمينه والآخر عن يساره. Ин ки шабе аз шабҳо Расули Аллоҳ намоз мегузошт, Ҷобир ва Ҷаббар яке аз тарафи рости ӯ са ва дигаре аз тарафи чапи ӯ истоданд дар намоз. فأخذ بأيديهما حتى أقامهما خلفه. Пайғамбар чӣ кор карданд? Пайғамбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам дастонашонро, дастони ҳардуи онҳоро гирифтанд ва ҳардуи онҳоро дар пушти худ қарор доданд. Ривояти Муслим таҳти рақами 3010. Ва ҳамчунин бо ҳадисе ки Ибни Аббас радиаллоҳу анҳумо ривоят менамояд, гуфтанд ки ثم يؤم رسول الله салам, вақте ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам намоз мегузоштанд дар хона ё ки ба мо намоз мехонданд, ونقوم خلفه ونصلي بنا, мо пушти Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам меистодем, ки бар мо намозро мехонд, дар пушти Пайғамбар меистодем. Ривояти Муслим таҳти рақами 659. Аммо агар як инсон бо ҳамроҳии имом намоз бихонад, пас аз тарафи рости ӯ бо ҳамроҳии имом якҷо шуда намозро мегузоранд, дар як саф, як ҷо, дар як қатор истода намозро мегузоранд. لأنه صلى الله عليه وسلم أراد ابن عباس جابرا إلى يمينه لما وقف عن يساره. Ва вай мардро аз тарафи росташ қарор медиҳад, агар як нафар бошад. Мефармояд, ки зеро Пайғамбар саллаллоҳу салам Ибни Аббос ва Ҷобирро, ки аз тарафи чапи ӯ истоданд, аз тарафи чапи Пайғамбар салам истоданд, онҳоро гирифту аз тарафи росташ қарор дод. Ибни Аббос ҳангоме ки бо Пайғамбар намоз хонд, ки Ҷобир ҳангоме бо Пайғамбар намоз хонд, онҳоро гирифт, аз тарафи росташ қарор дод. Ривояти Муслим таҳти рақами 3010. Ва ҳамчунин ҷоиз аст, ки имом байни маъмумон қарор биистад, агар дар ин ниёзмандие пайдо шуд. Зеро Ибни Масъуд байни Алқама ва Асвад намоз хонда гуфтанд: هكذا رأيت رسول الله يصلي, яъне ки ҳамин тавр ман дидам, ки Расули салам мекарданд. Яъне ки дар байни ана ҳамон намозгузорон меистад, яъне ки пеш саф, дар саф пеш намеистад. Ривояти Аби Довуд таҳти рақами 613. Ва бидонед, ки ин кор танҳо дар ҳолати зарур ва ҷоиз мегардад, ки агар ниёзмандие дар он бошад, агар ниёзмандие дар он бошад, ҷой кам аст. Ва аммо занҳо бошад, танҳо дар пушти сафҳои мардон меистанд, бо ҳамроҳи мардҳо саф намегиранд. Бо далели ҳадиси Анас радиаллоҳу анҳума, мегӯяд: صففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا. Ман ва як писарбачаи ятим пушти сари Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам саф гирифтем, як пиразане аз пушти мо саф гирифт. Ривояти Муслим таҳти рақами 658. Ин аст масъалаи чаҳорум: ҷойгоҳи имом ва маъмумин.